ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. ҳозир ман мехоҳам ба шумо якчанд намуд нархи навои янами хел туфлию басанашкора нишон диҳам аз бозори Корвон. Ино 160 180 марҳамат агар дар кор бошад метавонед омада тарафи пажарка якм дарвоза дуюм ряд ҳамин чизора бинед ва нарху наво карда харидорӣ кунед. Ина чӣ тавре ки дида истодаед, нархошама навистагӣ ҳастам. Ҳаминора 160 180 аз ҳама қиматаш 250 сомон. Анавай прозрачниё буд. Айвай прозрачниё чанд намуд астай. Метавонед бо як бор бозора хутон чарх зада бинед, барое ки и ҷорама якум бор ба навор гирифтаистам. Намедонам чӣ хеле вай арзона ё қиматай. Барои ҳавай як бори дигар ҳангоме ки харидорӣ кардан мехоҳед хутон омада бинед. Ана инҷа туфлиҳои беҳад хушрӯ 180 сомонӣ. Размерошон ҳастай борои Хитояю Турсия якҷоя. Марҳамат туфлиҳои ҳама намудаш ҳаст. Ана инош туркиян, чӣ тавре ки ба мо гуфтанд. Каблукчиҳошон набинед, пасти хушрӯ чоркунҷа 220 сомон. ду ранг дора. пешаш борика ки хушрӯ буда ира. И тарафоша бинед. Анавай сиёҳам туркӣ ба 220 сомона ҳаст. Бо анавин намуд туфлиҳо аз и чанд ранг дора. Нархошон 170 160 180 хуласам хел нарх доранд. Лакированиёшам ҳастай, замшам ҳаст. ина чӣ хеле ки мебинед, инаи сирхаш замшай, ана дигариш боша сирха лакированияй. Кадом намуде ки ба шумо писанд аст пайдо карда метавонед. Марҳамат як бори дигар пиратар бо хостум вайёша нишон диҳам нархошона, вале афсӯс ки одам бисёр буд ва савдогар чӣ надошт, вақт надошт ки ҳар якира ба мо фаҳмонад. Барои ҳавай ҳам чӣ қадареша ки тавонист имкон пайдо кард ба мо нархошона гуфтак. Бароям дӯстони азиз, агар ба шумо дар кор бошад метавонед суратоша гирифта ба наздикон равон кунед, то ин ки бозора як бор омада бинанд ва анамин пойафзоли дилхоҳи шуморо пайдо кунанд. Ана инҷа басанашкоҳоям ҳам хел нархошон 170 қиматаш 250 сомонай. Чӣ хеле ки гуфтам, анамай прозрачниё будан ҳаваё. Каблук баланд астай, каблук паст астай. чӣ тавре ки дида истодаед ҳама намудош ҳаст. чӣ хеле ки навномбар кардам ва бори дигар такрор мекунам, и видеора ма аз Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. Ба фикрам 65 магазин буд, рақами 65 буд агар хато накунам. хоҳед як бор биёед хутон аз наздик бинед агар дар Тоҷикистон бошед ва нарх наво карда сипас харидорӣ намоед. ана и туфлиҳо бози басанашкоҳи дигар хелшам ҳаст. ва як чизи дигар дӯстони азиз ки то охири видеоро тамошо кунед, дар уҷа чиам ҳастай распродажо туфлиҳои арзон, шлёпкаҳои арзонам ҳастай. набинед ино аллакай ваёшон дига хелай, пошнаошон дига хелай, каблукошон мисол фарқ мекунанд. иҷа дарам хел шлёпкаҳо ҳаст дӯстони азиз, тобистона бисёр фасонҳои хушрӯ. нокбори кози мода шидайбо 120 сомон 150 сомон. ино ба фикрам сетшниёш 150 сом буду, ана ин мехдорош 120 сомон. бо хулас як бор дига ай пеш бинед хутон. анам хел чизои новинка. боло данавай пастакҳои шлёпкаҳои пешмаҳкам ҳар хела буд нархошон 80-85 буд. ина 250 сома прозрачный. ина инора нигиндорои паста гуфтаистам пешош маҳкама ки 85-90 сом будан. пешошон гирдак омадагиай.
марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед. Агар барои шумо дар кор бошад, як бори дигар омада бинед. Ана ин прозрачниёям нав омадагиай. Иноям ҳар хелаш ҳастай дӯстони азиз. Ҳам каблук паст ҳастай, ҳам каблук баланд. 170 сомониян. Бори новинкашон шлёпка. Инаҷа ҳар намудай. Рости чӣ хеле ки гуфтам, одам ки бисёр буд, имкон пайдо накарданд ки ҳар якташа нархша ба мо гап зананд. Ва ҳозир ман хе хостум пурратар нишон дидим борошона, то ин ки бинед ки хе моделҳо ҳастай. Агар ки дар кор боша, метавонед ки омада амҷара бинед. Адресое ки ман ба шумо додам, анам хе интихоб кунед, то ин ки наздикон барои шумо дарёфт карда тавонанд. Осонтар шава, мисол чизе ки гирифтан мехоҳед. Ана ин шамхушрӯ бинед. Пешаш маҳками нукборик сеточный баринай вай туркияй. Иҷада бинед чӣ қадар хушрӯ омадагиан ва ё шлёпко ба санашкои тобистона. Нархошон 150, 170. Ҳами қиматашона вай прозрачниё 250 сума буд. Нав чӣ хеле ки гуфтам ва такрор мекунам. Инчунин анам хел кроссовки барин ҳаст, вале пешаш чиай босоножка. Спорт стил босоножкои спорт стил. Туфлиҳо ҳастай, инам хе патинка ҳастай барои духтаро. Макасимкаҳо ҳастай. Нархошон ҳар хела 150, 250, 180. ҳар хелаяй. Бо агар бозор омадед, метавонед ки мисол худи шумо як бор чарх занед, бинед, муқоиса кунед ки дар дигар ҷо нархҳо чӣ хелай. Иҷада дӯстони азиз 20 сум 30 сум шлёпко распродажа шидай. И пажарка якум ряд, якум дарвоза, якум рядай. Анамин тарафи пажарка. Анам хе берунда распродажа кардагиан шлёпкора 20 сум 30 сомон. Метавонед омада бинед барои хонапӯшак агар дар кор бошад, харидорӣ намоед. Ҳозир бо вая нишон метиҳем дар назди дарвозаи бозор низ ҳаст, чун аз дарвозаи якум медроед. Анамин тарафи пажаркара. И ҳамин якум рядай дӯстони азиз, чӣ тавре дида истодаед. Иҷа одам бисёр буд, барои аввай ма камерара поло кардагӣ нестам. Ина марҳамат, и анамин дохили якум дарвозаяй тарафи пажарка. Иҷада анамин хел распродажа шидагиай. 40 сомон 60 сомон беҳад шлёпкаву макасимкаву анам хел босоножкои хушрӯ. Чӣ хеле ки ба мо гуфтанд 40 сомон 60 сомон. Бинед дӯстони азиз, биёед ва агар ки харидор бошед, шояд ки боз ҳам арзонтар карда ба шумо фурӯшанд. Хулос тамошобинони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мерасад. Умед дорам ки камакакам бошад